در همین باره قربانی اه، گوسفند بز فرق ندارد. фарқаш ҳамин ки буз иҷозат аст ки аз 1 сола болош бошад, хурдаш иҷозат нест. яъне бузе ки 11 моҳаю 24 рӯза ҳаст мумкин нест. бояд 1 сол шуда пурра 1 рӯз гузашта бошад буз. аммо гӯсфанд 6 моҳаи пурра шуда гузашта бошаду гӯсфанди думбадор бошаду қадду қоматош нағз бошад, иҷозат ҳаст ки гӯсфанди 6 моҳа 7 моҳа боло мумкин аст. яъне аз буз ҳамин қадар фарқ дорад. бузи аз 1 сола поёна намешад кушта, аммо гӯсфанди аз 6 моҳа болоро мешад. бузу гӯсфанд ин ҳардуш як ҷинс аст. бинобар ин мағзи гӯсфанду буза ҳар ки ҷудо карда наметавонад, чунки ҳардуш як ҷинс аст. аммо гов аллакай дигар ҷинс аст, мағзаша ҳар ки фарқашро мерад. аммо сафед худо раҳмат кунад мегуфтиянд ки ҳамин гова хӯрам худи булкаи худагӣ боим мешавам гуфтиянд. одамои шӯравӣ булка мегуфт нони хлебе. гӯшти гов хӯрам чию хлеб хӯрам чӣ мегуфтанд. ҳама таъма аллоҳ таоло ба гӯсфанд додагӣ мегуфт. хулоса аммо таъми бузу гӯсфанда ҳар ки намерад, чунки ҳардуш як ҷинс аст. бинобар ин закоташам ки мисол 40 гӯсфанд 40 буз фарқаш не, як буз метиҳед ё як гӯсфанд метиҳед. ё масалан 40 гӯсфанд нимаш буз нимаш гӯсфанд бошад, якташа метиҳед, хоҳ буз бошад хоҳ гӯсфанд. ҳардуш як чиз аст. инчунин шутури дусанама ё яксанама, масалан шутурҳои Қазоқистон дусанама ҳаст. шутурҳои арабҳо яксанама ҳаст. ҳамаш як шутур аст. ин говам говҳои санамдор ҳаст, монанди қутос. говҳое ки дар пушташ монанди шутур санам дорад, баландича дорад. говҳои ҷои мо санам надорад. ҳамаш як аст.